ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. бинандаҳои азиз, шуморо бо тозатарин хабаргузоришҳо дар барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон ошно месозем. имрӯз дар барнома шиносоии сарвазири мамлакат аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар роҳи автомобилгарди Роғун Обигарм Нуробод. иштироки намояндагони 8 давлати дунё ва ширкатҳои ватанӣ дар форуми байналмилалии Бохтар Фуд 2022. чаро дар баъзе меҳмонхонаҳо имкониятҳои тарғиботӣ дар муаррифии Тоҷикистон пурра истифода карда намешавад. ҷамъоварии ҳосили ғалаба ва омодагӣ ба кишти такрорӣ. шарҳи ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи иттилоотии ахбор. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода ҷаласаи навбатии иҷлосияи сеюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. дар иҷлосия лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи банақшагирии стратегӣ ва дурнамосозии давлатӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҳадафи асосии лоиҳаи қонуни мазкур ташаккули чорчӯбаи меъёри ягона ва муназзами низоми банақшагирии стратегӣ ва дурнамосозии давлатии рушд мебошад ки тибқи он меъёрҳои зарурии идоракунии банақшагирии стратегӣ дар қонуни мазкур муқаррар гардида, раванди банақшагирии стратегӣ ва дурнамосозии давлатии рушд аз давраи банақшагирию таҳияи ҳуҷҷатҳои стратегӣ то амалисозии онҳо ба низом дароварда мешавад. дар иҷлосия ҳамчунин лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дору, молҳои тиббӣ ва фаъолияти фармасевтӣ баррасӣ гардид. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо ҷараёни татбиқи лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод шинос шуд. лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи мазкур фарогири ду марҳила буда дарозии умумии роҳ беш аз 75 километрро ташкил медиҳад. айни замон мутахассисон бо истифодаи техникаву механизми муосири соҳавӣ ба кор машғул буда талош доранд ки иншоотро дар муҳлати пешбинишуда мутобиқ ба талаботи замон сохта ба истифода диҳанд. Самандар Искандарзода ва Меҳрӯзи Ҷумъа гузориш медиҳанд. марҳилаи якуми роҳи автомобилгарди Роғун Обигарм Нуробод беш аз 30 километрро фаро гирифта аз қидаи Обигарм то таги камарро ташкил медиҳад. хоканӣ, пармакунӣ, сохтмони ҷӯйборҳои бетонӣ, деворҳои ҳимоявӣ, васлу насби арматура ва дар маҷмӯъ корҳои сохтмону навсозӣ тибқи нақша анҷом дода мешаванд. дар қитъаи мазкур тибқи лоиҳа сохтмони 5 пул бо дарозии 387 метр, таҷдиди 1 пули 93 метра, такя деворҳои оҳану бетонӣ 2938 метр, деворҳои ҳимоявии бетону сангӣ 1986 метр, 73 қубри обгузар бо дарозии 3300 метр ба нақша гирифта шудааст. ҳамчунин дар ин масир бунёди ду нақби қарағоч бо дарозии 1701 метр ва нақби кандак бо дарозии 1610 метр ҷараён дорад. аз навсозии шоҳроҳи Обигарм Роғун таги камар иборат аз ду нақ мебошад ки кандак 1610 метрро иборат аст, қарагач 1701 метр. айни ҳол мо дар нақби кандак аз тарафи шимол истодаем ки корҳои кӯканӣ дар 140 метр қарор гирифта шудааст. кор дар ду шанбанарӯз идома дорад. коргарони маҳалливу ҳам хориҷӣ иборат аз 24 нафар мебошад. дар ду бахш корҳо рафта истодааст бо 3 вақт хӯроки гарм ва ҷои хоб таъмин мебошад. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода аснои шиносоӣ бо ҷараёни корҳои нақбканӣ аз сохтмончиён талаб намуд ки ба лоиҳа ва корҳои нақбканӣ таваҷҷӯҳи махсусро равона созанд, зеро нақб дар минтақаи баландкӯҳ бунёд шуда обу ҳаво ва иқлими ин минтақаи кӯҳсори Тоҷикистон сербориш мебошад. ҳоло мо дар нақби бошингузари Карагаш қарор дорем ки дарозии нақб 1701 метр мебошад. айни замон дар нақб корҳои фармагарӣ, корҳои таркишӣ, корҳои бетонрезӣ карда истодаем ки охоткаи нақб аз 96 метр рафта истодааст. роҳи автомобилгарди Роғун Обигарм Нуробод аз ду хати ҳаракат иборат буда паҳнои стандартии роҳ ба 12-15 метр ва канораҳои ду тараф ба 2-5 метр баробар мегардад. қисмати роҳи мошингард бошад аз 7 то 10 метрро ташкил намуда дар маҷмӯъ роҳи автомобилгарди Роғун Обигарм Нуробод ба категорияи сеюми роҳсозӣ мутобиқ гардонида мешавад.
айни замон дар марҳилаи якуми роҳи автомобилгарди Роғун Обигарм Нуробод 417 нафар мутахассиси дохилию хориҷӣ бо ҷалби 110 техникаву механизми роҳсозӣ дар 41 нуқта ба таври густурда фаъолият доранд. аз шумораи умумии кормандон 311 нафарашро мутахассисони ватанӣ ташкил медиҳад. баҳри вусъат бахшидани корҳои сохтмону навсозӣ ва дар муҳлати пешбинишуда ба истифода супоридани иншоот барои кормандон ва мутахассисони дохилию хориҷӣ ки дар татбиқи ин лоиҳа фаъолият менамоянд шароити мусоиди корӣ фароҳам буда бо сару либос хӯрок ва ҷои хоб таъмин карда мешаванд. татбиқи лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ дар соҳаи нақлиёт имкон медиҳад ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба кишвари транзитӣ бандарҳои ҷаҳонӣ пайваст шавад. лоиҳаи сохтмон ва навсозии роҳи автомобилгарди Роғун Обигарм Нуробод бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд татбиқ карда шуда ҳамоҳангсози лоиҳа маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо мебошад. роҳи мазкур дар қисмати шарқии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир буда пойтахти мамлакатро бо ноҳияҳои Нуробод, Рашт, Сангвор, Тоҷикобод ва Лахш пайваст намуда яке аз дарвозаҳои асосӣ барои пайваст намудани ҷумҳурии Тоҷикистон бо давлатҳои хориҷ мебошад. бунёд ва мутобиқ ба талаботи замон сохта мавриди истифода қарор додани роҳи автомобилгарди Роғун Обигарм Нуробод ба таъмин намудани бехатарӣ ва ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт аз ҷумла ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани ҳолат ва андозаҳои геометрии роҳ, инчунин сарфа намудани вақт ва сӯзишворӣ, интиқоли молҳои ниёзи мардум дар ҳама фасли сол ва дар маҷмӯъ ба баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум замина мегузорад. сохтмони роҳи автомобилгарди Обигарм Нуробод марҳилаи якум 30 километру 100 метро дар бар мегирад. дар баробари сохтмони роҳ сохтмони 2 адад нақ 5 адад пул, такядеворҳои оҳану бетонӣ, сангдеворҳо габиён, қубурҳои опарто 73 адад байнобат гирифта шудааст. дар пули рақами 1, рақами 2 ва рақами 3 корҳои пармакунии мехсунҳо дар 2 баст ба роҳ монда шудааст ва корҳои сохтмонӣ таҳти назорати машварачӣ ва фармоишгар қарор дорад. дар лоиҳа байнобат гирифта шудааст озмоишгоҳ ки маҳсулоте ки вориди сохтмони Обигарм Нуробод мегардад албатта аз тарафи фармоишгар ва машварачӣ аз озмоишгоҳ пурра гузаронида мешавад. дар асоси хулосаи озмоишгоҳ масолеҳ дар сохтмон иҷоза дода мешавад. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода зимни шиносоӣ бо рафти корҳои сохтмону навсозии роҳи автомобилгарди Роғун Обигарм Нуробод ва мулоқот бо мутахассисони дохилию шарикони рушд таъкид намуд минтақае ки роҳ бунёд карда мешавад кӯҳсор буда дар мавсими боришоту сардӣ имкони босуръат ҷараён додани корҳои сохтмонӣ имконнопазир аст. вобаста ба ин масъулон барои дар якҷоягӣ боз ҳам ба тақвият бахшидани корҳои сохтмону навсозӣ ва ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ мондани фаъолияти кормандон вазифадор гаштанд. имрӯз дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар форуми байналмилалии содиротии Бохтарфуд 2022 баргузор гардид ки дар кори он намояндагони 9 давлати дунё ширкат варзиданд. дар шаҳри Бохтар намоишгоҳи васеъ маҳсулоти кишоварзӣ ташкил карда шуд ки дар он молистеҳсолкунандагони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сабзавоти тару тоза, меваҳои шаҳдбор, хушкмеваҳо ва маҳсулоти саноатиро пешниҳод намуданд. Абдурозиқи Азиз гузориш медиҳад дар ин хусус. форуми байналмилалии содиротии Бохтарфуд 2022 бо дастури пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. ҳадафи асосии ташаббуси чунин як чорабинии сатҳи баланди байналмилалӣ ин дарёфти механизми мусоидат бар рушди содирот, муаррифии маҳсулоти тару тозаи кишвари офтобии Тоҷикистон дар арсаи дунё, устуворӣ ва рақобатпазирӣ дар бозори ҷаҳонӣ ва пешгирии маҳсулоти воридотӣ арзёбӣ мешавад. дар форуми мазкур намояндагони 9 кишвари дунё аз ҷумла Аморати Муттаҳидаи Араб, Эрон, Афғонистон, Россия, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Туркия ширкат варзида қабл аз шартномабандии содиротӣ аз маҳсулоти тозаву экологии кишоварзони вилояти Хатлон шинос шуданд. محصولات کشور به شکل طبیعی است. یکی از نکات مثبتی که وجود داره الان تو جامعه بین‌المللی معمولا
خیلی از محصولات دارای سموم هستن. خوشبختانه اینجا بسیار به شکل ارگانیک داره. این یک نقطه قوتیه، داریم بررسی میکنیم. واقعا با تحکیم مناسبت‌های دوستانه جمهوری تاجیکستان با کشورهای دوست و استفاده اقتدار موجوده صادراتی تقاضا می‌گردد که سبزیجات و میوه ولایت ختلان و استحصال کارخانه‌های صنعت خوراکواری به خارج کشور صادرات کرده شوند. ما از دولت دبی به این فورم آمدیم. خیلی سال باز ما با شرکت‌های صادراتی جمهوری تاجیکستان همکاری کرده میوه خشک و گیلاس و دیگر نوع میوه‌های تر و تازه را به کشورهای خود صادرات می‌کنیم. گیلاس و انگور و زردالوی شما از لحاظ اکولوژی خیلی باصفت و تازه اند. اکنون در این فورم دیدیم که پیسته و دیگر خشک میوه‌ها بند و بسته خوب شده برای ما پیشنهاد گردیدند. ما برای همکاری با کشور تاجیکستان هوسمندی‌های زیاد داریم. کارخانه ما یعنی دهه ما مشغولیم بندوبست کردن با از سر کرده از میوگی‌ها و میوگی‌های خشک و میوگی‌هایی که نه به فصلش میبراید و تا همون سبزیجات سر کرده از میوگی تا سبزیجات و روغن و شکر و بعد اینجا چخلی که میبینید میوه خشک بسیار نمود چیزا رو ما بندوبست میکنیم. مهمانان و نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان از نمایشگاه با شکوه محصولات صادراتی دهقانان ولایت صفت اعلای انواع غذایی و رقابت پذیری محصولات در بیرون از مرز شناس گردیده جهت همکاری های بعدی هوسمندی و توجه ظاهر نمودند. در نمایشگاه سبزیجات تازه، میوه های دانکدار برای صادرات روانه شده، آبهای نوشاکی، محصولات خواجگی های جنگل، عسل طبیعی، محصولات شیری، صنعتی و پولیزی ها، میوه های سیتروسی همچون نمونه پیشکش حاضرین و امید ارتباط بعدی برای هماهنگی پیشنهاد گردید. در نظر است که امسال میوه بسیار خوب است در ناحیه خوالین. ما میخواهیم که در تیر ماه وقتی میوه را جمع آوری کردیم با صفت بلند با مقداری 100 تن صادراتی میوه خشک میکنیم. ما تجهیزات کارکرد پیسته را گرفتیم. پیسته را کارکرد کرده مغز میکنیم، بریون میکنیم، به خارج صادرات میکنیم. با این خیلی مدت چی دادگان سرتیفیکات رکس دادگان میتونیم که به اروپا به یگان ممنوعیت صادرات کنیم. محصول دستی دهقان تا سال 2021 دستی میشکستیم و در یک سیزن 8.5 تن همین سال گذشته استحصال کردیم، کارکرد کردیم، مغز کردیم، به خارج کشور صادرات کردیم. چقدر از طلبات زیادتر از اکنون از ما این تجهیزات را آوردیم، خریدار ما بسیارتر شدند، ما از شرطنامه کرده ایستادیم. تجربه دهقانان ولایت ختلان دوام یک چند سال اخیر در تولید محصولات صادراتی بیشتر گردیده در همکاری با شرکت‌های انتقال دهنده تجربه کسب نمودند. ما امروز در فرم بین‌المللی صادراتی باختر فود 2022 اشتراک کردیم. مهمانان از خارج و از داخل کشور محصولات ما را دیدن کردند و بهای بلند دادند. Сегодня мы имели очень хорошую возможность посмотреть потенциал Хатлонской области. ما این جانب بیش از 20 شرکت صادرات کننده را در جمهوری تاجیکستان از جمله به ولایت ختلان جلب نمودیم و اکنون در فورم صاحبکاران قضا به واسطه خودشان به محصولات تازه شناس شده همکاری ها را تقویت میبخشند. این فورم در گسترش دوستی و همجواری مساعدتی فعال خواهد کرد. ولایت ختلان از کلانترین صادرات کننده محصولات محسوب یافته اقتدار و ذخیره‌های موجوده حالا نیز زیاد است. همین شب روز از حساب ناحیه‌های جیهون، دوستی، کوشانیان، وخش، خراسان، عبدالرحمن جامی و شهر توس و قبادیان هزارها تن انواع تازه و بی‌ضرر و در شرایط خوب اگرتکنیکی تولید شده به بیرون از مرز مملکت صادر شده ایستاده است. تا امروز این محصولات ها به خارج کشور صادرات کردند و در نظر است که امروز سازشنامه‌هایی که به امضا میرسند 2 برابر مبلغ‌های به امضا رسیده زیاد باشند. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان راه آهن ختلان به تخفیف اعلان شد و تا امروز زیاده از 25 قطاره تنها از قلمرو ولایت ختلان به خارج کشور صادرات کرده شده. این کار در همه ایستگاه‌های راه آهن و گمرک 5 پایان ادامه دارد.
ضمن جلسه معاون اول سروزیر جمهوری تاجیکستان دولتعلی سعید هدف جریان فورم بین المللی بختر فود را تطبیق دستورها از پیام سرور دولت محترم امامعلی رحمان ارزیابی کرده آن را در رشد صادرات، دریافت راههای رقابتناکی محصولات، بررسی امکانات مربوط به بخش صادرات ارزیابی نمودند. طور ذکر داشتند فورم مذکور سال دوم است که با دستور خاص سرور دولت محترم امامعلی رحمان برگزار گردیده در این بعد نیز با نظر داشت جلب سرمایه خارجی تحکیم داده می شود. جمهوری تاجیکستان را در خارج کشور از لحاظ محصولات تازه و طبیعی خوب می شناسند و روند فورم راههای نوی گسترش همکاری ها را برای صاحبکاران و کشاورزان باز می کند. رئیس ولایت ختلون قربان حکیم زاده حضور مهمانان عالی قدر از کشورهای دوست و همسایه را از نام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان خیر مقدم گفته اقتدار استحصال و صادرات ولایت را در قیاس با سالهای پیشین افضلتر معنی داد نمودند. طور اشاره شد هر سال در ولایت ختلون به حساب میانه نزدیک به 2 میلیون تن محصولات گوناگون کشاورزی تولید می شود. مخصوصا استحصال میوه، پالزی، سبزیجات و انواع صنعت خوراکبری در قیاس با سالهای قبلی تا 2 مرتبه زیاد به نظر می رسد. در جریان فورم مراسم به امضارسی سازشنامه های بین همدیگری صورت گرفته هماهنگی شریکان رشد با استحصال کنندگان وطنی به وجود آمد. سازشنامه ها جهت صادرات نمک به افغانستان، آب نوشاکی سیام به امارات متحده عرب، تخم به جمهوری ازبکستان، میوه لیمو به جمهوری قزاقستان، انگور به جمهوری اسلامی ایران، انگور به گروزیا، آب گازدار فیض‌آباد به جمهوری قزاقستان، میوه خشک ولایت ختلون به امارات متحده عرب امضا رسیدند. سال دوم است که در مرکز ولایت ختلون فورم بین المللی صادراتی بختر فود 2022 برگزار می گردد. تلاش ها و نتیجه های همکاری از فورم بین المللی صادراتی سال گذشته برای کشاورزان ولایت ختلون ثمره های دلخواه به بار آورد. اهل زحمت ولایت خاصه دهقانان برای صادرات محصولات با شریکان رشد به مبلغ بیشتر از 9 میلیون دلار آمریکایی شرطنامه های صادراتی به امضا رساندند. از روی گفته متخصصان امسال نیت دارند که شرطنامه های صادراتی را به مبلغ بیشتر از 20 میلیون دلار رسانند. عبدالرزاق عزیز، عبیدالله قادر، اخبار. ادامه اخبار. امروز دبیر کلی سازمان همکاری شانگهای چژانمین به اگنتی نظارت مواد نشه‌آور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تشریف آورده از شرایط کار و فعالیت این نهاد شناس شدند. در آغاز واخوری جانب‌ها مسئله همکاری‌های دوجانبه را در دایره سازمان مورد بررسی قرار داده از رفت تطبیق استراتژی و برنامه‌های ضد مخدراتی قبول شده اظهار قناعتمندی کردند. دبیر کلی سازمان همکاری‌های شانگهای با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره در شهر دوشنبه تأسیس شدن مرکز ضد مخدراتی سازمان همکاری شانگهای بهای بلند دادند. در زمینه توجه و دستگیری های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان پیوسته به ساحه‌های گوناگون اقتصادی ملی مبلغ‌های گرانتی جلب کرده می شود. در ادامه همین گونه توجه امروز در وزارت رشد اقتصاد و سودا مراسمی به امضارسانی سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری فدراتیوی آلمان اوید به همکاری مالیوی و شرطنامه ایلاوگی اوید به پیشنهادی گراند و تطبیق لایحه بین جمهوری تاجیکستان، بانک آلمانی رشد و شرکت پامیر انرژی برگزار گردید. یادآور میشیم که در دایره سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری فدراتیوی آلمان اوید به همکاری مالیوی 12.5 میلیون یورو برای مبلغ گذاری لایحه نوی برنامه مبارزه با بیماری سیل در تاجیکستان مرحله 6 جدا گردیده است که آن برای ساختمان بیمارخانه نوی ضد بیماری سیل در شهر کلوب و برای به آخر رسیدن ساختمان و تجهیزاندن بیمارخانه بچگانه کسلی سیل در مچیتان 1.5 میلیون یورو روانه می‌گردد. همزمان شرطنامه ایلاوگی اوید به پیشنهاد گراند و تطبیق لایحه بین وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان، بانک آلمانی رشد و شرکت پامیر انرژی به مبلغ 17.4 میلیون یورو برای ساختمان نیروگاه برقی آبی سبزار در ولایت مختار کوهستانی بدخشان روانه می‌گردد. از 6 تا 9 ایونی سال روان در شهر دوشنبه کنفرانس دومی بین‌المللی سطحی بلند اوید به دستورات بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 در نظر است. برای در سطح بلند برگزار نمودن کنفرانس مذکور کمیته تدارکات تأسیس یافته است. از روند آمادگی‌ها به کنفرانس دومی سطحی بلند سلوفیه رحیم‌زاده گزارش می‌دهد.
конфронси дуюми сатҳи баланд дар шаҳри душанбе таҳти унвони такон бахшидан ба амалҳо ва шарикӣ дар соҳаи об дар сатҳҳои маҳаллӣ миллӣ минтақавӣ ва ҷаҳонӣ доир мегардад. Аз кумитаи тадорукоти конфронс ки дар назди вазорати корҳои хориҷӣ таъсис дода шудааст иттилоъ доданд ки пешравиҳо дар ҷараёни татбиқи 10-солаи об мушкилот ва монеаҳои мавҷуда дар роҳи расидан ба ҳадафҳои он ҳавасмандгардонӣ ва суръат бахшидан ба иқдомот ва ҳамкориҳо ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафҳои оби рӯзномаи рушди 2030 аз масъалаҳои асосии баррасишаванда дар конфронс хоҳад буд. барномаи конфронс маросими ифтитоҳӣ ва хотимавӣ, ду ҷаласаи умумӣ, панелҳои интерактивӣ ва шарикӣ, форумҳои махсуси гурӯҳҳои минтақавӣ ва асосӣ, инчунин намоишгоҳ, фестивали об, марафон, анҷумани ҷонибҳои чорабиниҳои дигари қабл аз конфронсро дар бар хоҳад гирифт. конфронси мавриди назари шумо аз 12 панели мавзӯӣ ва интерактивӣ ба мақсади гир сохтани ҳадаф ва мавзӯи он иборат аст. панелҳо ба баррасии ҳадафҳои рушди устувор, дигар ҳадафҳои марбут ба об, ҳадафҳои 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ва абзорҳои расидан ба онҳо тамаркуз хоҳад кард. чун таҷриба дар рӯзи охирини конфронс сайру тамошои иштирокдорон ба мавзеъҳои гуногуни кишвар ташкил мешавад. ин маротиб низ дар барномаи конфронси дуюми душанбе низ пешбинӣ шудааст ки рӯзи 9 июн боздидҳои сайёҳии иштирокдорони конфронс аз мавзеъҳои гуногун мисли Роғуну Норак, Ҳисору Варзоб, Искандаркулу Кули Сарез ва маконҳои сайёҳии пойтахти кишваромон ташкил мешавад. конфронси дуюми душанбе таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро пеш аз ҳама ба чигунагии шарикии ҳукуматҳо, созмони милали муттаҳид ва зерниҳодҳои он, созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, ниҳодҳои байналмилалии молиявӣ, бахши хусусӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ, донишкадаҳо, коршиносони байналмилалӣ дар раванди саҳмгузорӣ дар ҳама сатҳҳо дар татбиқи ҳадафҳо ва вазифаҳои марбут ба захираи об ҷалб хоҳад кард. дар доираи конфронс 6 форум аз ҷумла форуми минтақавӣ бо таваҷҷӯҳ ба Осиёи Марказӣ, форуми об барои занон, форуми об барои кӯдакону ҷавонон, форуми об барои ҷамоатҳои маҳаллӣ, форуми об ва кӯҳистон ба хотири рушди устувор ва форуми об бо иштироки бахши хусусӣ, инчунин фестивали об дар боғи фарҳангию фароғатии Наврӯзгоҳ гузаронида мешавад. форумҳои алоҳида қабл аз чорабиниҳои асосӣ мутобиқи ҳадафҳои конфронс ба мақсади ҷалби мақсадноки минтақаҳои гуногун, занон, ҷавонон ва дигар гурӯҳҳои асосӣ баргузор хоҳад шуд. форумҳои мазкур фароҳам овардани платформаи иловагӣ барои муҳокимаи васеътари масъалаҳои марбут ба об миёни ҷонибҳои манфиатдор ва минтақаҳои алоҳида мебошад. тавре аз кумитаи тадорукот иттилоъ доданд, сомонаи конфронси дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 фаъол буда, ҳамарӯза навсозӣ карда мешавад. торнамои конфронс бо рӯзсуроғаи www.dushanbewaterprocess.org фаъол буда саҳифаҳои расмии чорабинӣ дар шабакаҳои иҷтимоии Twitter ва Facebook низ амал мекунанд. дар торнамои конфронс маълумоти муфассал роҷеъ ба бахшҳои расмӣ, логистикӣ, ҳуҷҷатҳо, мақсади чорабинӣ, инчунин барномаи конфронс дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор ва дигар маълумоти дасти аввал барои иштирокдорони чорабинӣ ҷойгир шудааст. то имрӯз аллакай 2000 нафар барои иштирок дар конфронси дуюми оби душанбе номнавис шуданд. ҳамзамон дар кори конфронс нақши муҳими об, санитария ва гигиена дар муқовимат ба COVID-19 ва дигар таҳдидҳо ба саломатии инсон ки аз бемориҳои тавассути об интиқолшаванда ба вуҷуд меоянд, инчунин робитаи об ва тағйирёбии иқлим дар заминаи идоракунии об баррасӣ хоҳад шуд. Зульфия Раҳимзода, Баҳодири Истам, Шокири Саид, Ахбор. таи солҳои охир ташрифи сайёҳону меҳмонони хориҷӣ ба Тоҷикистон меафзояд. бо афзоиши талабот меҳмонхонаю марказҳои сайёҳӣ бунёду аз навсоз гардида, кору хизматрасонӣ дар меҳмонхонаҳо мутобиқ ба талаботи стандартҳо ба роҳ монда мешавад. дар ин баробар фароҳам овардани шароит ҷиҳати тамошои телевизионҳои давлатию хориҷӣ ва муаррифии дастовардҳои мамлакат муҳим аст. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфӣ. бо рушду пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол, густариши робитаҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ, илми техникию фарҳангӣ, ташрифи меҳмонони хориҷӣ ва сайёҳон ба Тоҷикистон меафзояд. масалан, солҳои 2018-2019 бори нахуст дар замони соҳибистиқлолӣ шумораи сайёҳон ба 1 миллиону 200 ҳазор, 1 миллиону 300 ҳазор нафар расид. бино ба маълумот, ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ беш аз 90 меҳмонхонаи осоишгоҳ бо қабули беш аз 7000 нафар дар як вақт амал мекунанд. дар баробари ин иҷрои кори хизматрасонӣ дар меҳмонхонаю
марказҳои сайёҳӣ ва дигар инфраструктураи хизматрасонӣ бояд мутобиқ ба талаботи стандарти ҷаҳонӣ ва меъёрҳо, ҳамчунин бо истифода аз услубу анъана, таҷрибаи миллию анъанавии қабули меҳмон ва меҳмондорӣ риоя ва баланд бардошта шаванд. меҳмонхонаҳо ва марказҳои сайёҳӣ осоишгоҳӣ бояд мутобиқ ба талаботи стандарти хизматрасонии сайру сайёҳат таснифи меҳмонхонаҳо фаъолият намоянд. тибқи ин талаботу стандарт дар баробари ҳамаи меъёру шароитҳо мавҷудияти воситаҳои техникӣ, алоқа, ахборот ва тарғибот дар меҳмонхонаҳо яке аз шартҳои меҳмондорӣ, хизматрасонии сайёҳию осоишгоҳӣ мебошад. мо бо ҳолату вазъият сифати иҷрои ин талабот дар беш аз 10 меҳмонхонаи осоишгоҳҳои вилояти Суғд аз ҷумла меҳмонхонаи осоишгоҳҳои шаҳрҳои Хуҷанд, Гулистон, Бӯстон ва ноҳияи Бобоҷонгафуров шинос шудем. дар маҷмӯъ соҳибкорону соҳибмулкони меҳмонхонаи осоишгоҳҳо ба муҳайё намудани шарту шароитҳо, риояи қоидаҳо таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд. ин табиист, зеро соҳибкорон ҳавасманданд ки шумораи бештари сайёҳону меҳмонҳоро ҷалб намоянд. дар ин самт кору фаъолияти осоишгоҳу меҳмонхонаҳои Баҳористон, Абдуқодири Ҷабборзода, Бӯстон дар шаҳрҳои Гулистону Бӯстон, меҳмонхонаи Суғдиён дар шаҳри Хуҷанд, меҳмонхонаи Сомонӣ дар ноҳияи Бобоҷонгафуров намуна аст. маҳз дар ҳамин меҳмонхонаи осоишгоҳҳо ба масъалаи таъмину истифодаи маводи тарғиботӣ, муаррифӣ, воситаҳои техникӣ, алоқа ва телевизиону радио таваҷҷӯҳи хоса зоҳир шудааст. дар долон, гӯшаҳои истироҳатӣ ва дар ҳамаи ҳуҷраҳои осоишгоҳи Абдуқодир Ҷабборзодаи шаҳри Гулистон мавҷуд будани маводи тарғиботӣ, воситаҳои алоқа, насби телевизор ва таъмини хушсифати мавҷи шабакаҳои телевизиони давлатӣ ҳам иҷрои талаботи стандарт ва ҳам таваҷҷӯҳ ба дастрасии воситаҳои тарғиби сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инъикоси ҳаёту фаъолияти сокинони кишвар ва меҳмонон мебошад. ҳар як нафар меҳмон мехоҳад ки дар бораи Тоҷикистон маълумот гирад. барои ҳамин ҳам дар ҳар як осоишгоҳ шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон таъмин бошад. маъмурияти меҳмонхонаи мо ба ин масъала хеле диққати калон медиҳад. дар гӯшаҳои истироҳатӣ ва дар ҳар як ҳуҷраи меҳмонхона телевизорҳо мавҷуд аст. Bundan 20 yıl oldin juda ko'p kelganman. Juda ko'p do'stlar bor. мо ба Тоҷикистон аз ҷумла ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ташриф оварда нисбат ба 20 сол пеш ба пешравию ободиҳои зиёд шоҳид шудем. дар ин меҳмонхона дар баробари сабзу хуррамӣ, ҳавои тоза, шароитҳои замонавӣ дар ҳар як ошёна ва ҳуҷра тамошои телевизионҳои Тоҷикистон ва шабакаҳои телевизиони хориҷӣ таъмин гардидааст. ин барои мо шароити хуб аст ки бо ҳаёту фаъолияти сокинон ва табиату боигариҳои Тоҷикистон аз наздик шинос шавем. бо мақсади тарғибу ташвиқи сиёсати давлату ҳукумати Тоҷикистон, дастовардҳои иқтисодию тиҷоратӣ, арзишҳои таърихӣ, миллию фарҳангӣ, муаррифии табиату боигариҳои Тоҷикистон бояд дар меҳмонхонаи осоишгоҳҳо, марказҳои кору хизматрасонӣ бо дар назардошти ташрифи сокинону меҳмонони дохилию хориҷӣ, сайёҳону тоҷирон ба ин муассисаҳо дар онҳо пахши барномаҳои телевизиони Тоҷикистон ва шабакаҳои телевизионӣ чун Сафина, Ҷаҳоннамо, Баҳористон, Синамо, варзиш, футбол, Душанбе, Шаҳнавоз, илм ва табиат, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, телевизионҳои вилоятӣ Бадахшон, Суғд, Қатлон, Кӯлоб ва шабакаҳои радиоӣ аз ҷумла радиои Тоҷикистон, Садои Душанбе, Овози Тоҷик ва радиои Фарҳанг бояд таъмин карда шавад. дар идея аз меҳмонхонаи осоишгоҳҳо мушкилоти таъмини пахши барномаҳои шабакаҳои телевизионӣ дар он зоҳир мешавад ки воситаҳои қабули маошҳои телевизионӣ мустақиман тавассути таҷҳизоти маошқабулкунӣ амалӣ нашуда, пахши маошҳоро ширкатҳои алоҳида иҷро мекунанд ва ин хизматрасонӣ пулакӣ аст. дар идея аз муассисаҳои меҳмонхонаи осоишгоҳӣ ва сайёҳӣ аз набудани мутахассиси соҳаи барқу алоқа роҳу усулҳои муқаррарии таъмини пахши маошҳо тавассути таҷҳизоти маошқабулкунӣ амалӣ намешаванд. мутахассисони маркази интиқоли маошҳои радиотелевизионии рақами 2 дар вилояти Суғд зимни шиносоӣ бо ҳолати таъмини пахши маошҳои телевизионӣ дар ин бобат чунин шарҳу тавзеҳ доданд. барои бо сифати баланд тамошо кардани барномаҳои ҷумҳуриявии давлатӣ соҳибони меҳмонхонаҳо ё муассисаҳои сайёҳӣ ё хизматрасон бояд як адад маошқабулкунаки формати Т2-ро насб намуда тариқи
дар бисёр аз меҳмонхонаҳои осоишгоҳҳо дар масъалаи таъмини мавҷҳои шабакаҳои радиоӣ низ ҳамин ҳолат ҷой дорад. тибқи стандарти хизматрасонии сайру сайёҳат таснифи меҳмонхонаҳо ташкили гӯшаҳои истироҳатӣ аз ҷузъи шароити талаботи меъёрӣ буда, дар ин гӯшаҳо насби телевизорҳо барои дастрасӣ ба иттилоъу ахбор, маълумот оид ба ҳаёту рӯйдодҳои дохилию хориҷӣ, ташкили истироҳати ба роҳати меҳмон муҳим аст. вале дар бисёре аз меҳмонхонаҳо ва марказҳои осоишгоҳию сайёҳӣ чунин гӯшаҳо мавҷуд нестанд. дар гӯшаҳои мавҷуда телевизорҳо насб нагардидаанд. бояд хусусан шӯъбаю сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳрҳои хуҷанду гулистон ва дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд дар ин бобат ва истифодаи мақсадноку пурсамари воситаҳои тарғиботии давлатӣ, шабакаҳои телевизионию радиоӣ чораҷоӣ ва тадбирҳоро амалӣ намоянд. зеро шумораи меҳмонону сайёҳон афзуда, меҳмонхона, осоишгоҳу марказҳои сайёҳӣ, дигар инфраструктураи кору хизматрасонӣ барои тарғибу ташвиқи сиёсати давлату ҳукумат, муаррифию тарғиби бойгариҳои сайёҳию истироҳатӣ, табобатӣ ва табиати кишвар имконияти васеъ буда, мавҷудияти мавҷҳои шабакаҳои телевизионию радиоӣ рукни муҳиму этикаи хизматрасониҳо мебошанд. Авзали Раҳмон, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. ноҳияи рӯдакӣ иқлими мувофиқ ва деҳқонони соҳибтаҷрибаӣ дорад, ки соҳаи кишоварзиро хуб тараққӣ доданд. дар ноҳия дар баробари парвариши маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ ба бунёди боғу тогзорҳо низ аҳамияти махсус медиҳанд. бунёди боғҳои гелос, ки имрӯз ғарқи мева мебошанд, боғдорон ба ҷамъоварӣ ва ба харидорон пешниҳод намудани дастранҷи хеш машғуланд. гузориши Гулчеҳра Сатор. ҳосили фаровони гелос аз самари меҳнати шабонарӯзии боғдорон дарак медиҳад. хоҷагии деҳқонии Бахтиёр дар ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ 60 гектар замин дорад, ки 20 гектарашро боғҳои ҳосилдиҳанда ташкил медиҳанд. дар 7 гектар боғи гелос, ки тахминан 800 ниҳол мавҷуд аст, боғдорон метавонанд аз як ниҳолаш, ки 8 сол дорад, ба ҳисоби миёна то 200 килограмм мева ҷамъоварӣ намоянд. дар ин хоҷагӣ 30 нафар саҳмдорон аҳлона меҳнат карда имсол аз ҳосили фаровони ин меваи шаҳдбор шукргузорӣ мекунанд, ки дар баробари таъмини аҳли оила аз фурӯшаш фоидаи бештар ба даст меоранд. соҳибистиқлолӣ ба кишоварзи тоҷик имкон дод, ки дар истеҳсол ва фурӯши ҳама гуна маҳсулот озодии комил дошта бошад. ин боғи ғарқи ҳосил ба хоҷагии деҳқонии Бахтиёри ҷамоати деҳоти роҳатии ноҳияи рӯдакӣ дахл дорад, ки саҳмдоронаш 1 килограмм гелосро аз сари замин 4-5 сомонӣ ба савдо мебароранду дар маҷмӯъ аз ин боғ то 40 тона ҳосили босифати мева ба даст меоранд. иқлими мусоиди диёр имкон медиҳад, ки боғдорон бо баландбардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ дар фаровонии бозор, танзими нархи меваҳои шаҳдбор ва содироти он ҳиссагузор бошанд. дар хоҷагии мо, ки дорои 60 гектар замин мебошад, дар масоҳати 20 гектар боғ ташкил карда шудааст. мо саҳм гирифтем, ки дар масоҳати 20 гектар боғи намунавӣ ташкил кунем, мин ҷумла дар 7 гектар гелос, дар дигар заминҳо чанд намуд себҳои мавсимӣ ташкил намудем ва дар масоҳати дигар заминҳо намудҳои ғалладонагӣ, ҷувори макка, картошка, помидор ва дигар сабзавот киш карда шудааст. ҳозир ҳосили гелос пухта расидааст. барои бозорҳои гирди атрофи пойтахта таъмин кардан мо нархи гелосро 5 сомонӣ монда ба мардум пешниҳод кардесем. бо татбиқи барномаҳои давлатӣ соласол соҳаи боғдорӣ рушд менамояду хоҷагидорон бо дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат дар заминҳои лалмӣ низ бунёди боғҳои содиротиро васеъ намудаву бо пайдо шудани имконоти молиявӣ майдони боғҳои интенсивиро низ зиёд мегардонанд. дар ноҳияи рӯдакӣ ниҳолҳои бисёрсола 2690 гектарро ташкил медиҳанд, ки аз он боғҳое, ки дар ноҳия мавҷуд мебошанд 1949 гектар ҳастанд. дар ноҳия
зиёда аз 2000 хоҷагиҳои деҳқонӣ бо боғдорӣ машғул мебошанд ки асосан мо кӯшиш менамем ки дар талу теппаҳо боғҳо бунёд карда шаванд ва ҳосили баланд деҳқонон гиранд. аз ҳисоби баланд гардидани ҳосилнокӣ арзиши аслии маҳсулот поёнтар ва нархаш барои харидор дастрас мегардад, зеро ноҳияи рӯдакӣ ба пойтахт хеле наздик асту бозорҳои истеъмолиро на танҳо бо сабзавоти тару тоза, балки бо меваҳои аз ҷиҳати экологӣ тозаю хуштаъм низ таъмин менамояд. зиёд шудани ҳосили гелос ба андешаи сардори хоҷагӣ аз меҳнати дилгармонаи ҳар кишоварз вобаста аст ки дар вақти муайян гардида нарм кардани бехи ҳар ниҳол ғизои зарурӣ ва пешгирӣ аз зараррасонҳоро ба сомон расонидаву барои баландбардоштани маҳсулнокии боғҳо замина фароҳам оварданд. агар имсол ҳосили ба дастомадаро танҳо ба бозорҳои дохилӣ пешниҳоди харидор намоянд, бо бунёди сардхона ва имкони мусоиди нигаҳдории оянда метавонанд маҳсулоти рақобатпазир истеҳсол намуда содироташро низ ба роҳ мондаву дар баробари муаррифии меваи аз ҷиҳати экологӣ тоза даромади бештар ба даст доранд. меваҳои шаҳрбори мамлакат ки яке аз ҷиҳати экологӣ тозаю ба саломатӣ фоидаовар мебошад, дар марказҳои савдо ва бозорҳо талаботи рӯзафзун дорад. бо назардошти ин фурӯши номгӯи васеъ меваҳо аз ҷумла олу ва гелусу зардолу соҳибкорони тоҷик дар хориҷи мамлакат дар шароити мусоид ба роҳ мондаанд. гузориши маҳмадалӣ сафар ва хуршеди саидаҳмад. дар заминаи шаҳрномаҳои қаблан басташудаи соҳибкорон бо боғпарварон дастрасӣ ба меваҳои шаҳрбор аз ҷиҳати экологӣ тозаи кишвар аз ҷумла гелосу зардолу дар бозорҳо ва марказҳои савдо фароҳам меояд. боғҳои гелос дар шаҳр ноҳияҳо имсол низ ҳосили фаровони мева доранд ки бо истифода аз шароити мусоид баробари таъмини бозорҳои дохилӣ фурӯши он дар марказҳои савдои бузург низ ба роҳ монда мешавад. бо назардошти талабот ба меваҳои кишвари мо соҳибкорони тоҷик дар марказҳои бузурги савдо ба фурӯши он оғоз карданд. мо аз ноҳияи ашт ҳамасола манам зардолиҳоро мебёрем. Зардолиҳои мо серталабот буда. имрӯз мо 18 тона ворид кардем дар ин бозори фудсити. аллакай харидорон медонанд ки ҳарсола зардолии тоҷикистон мебиёянд, мегиранд, харидорҳои худшуро доранд. дар қиёс ба чанд соли қабл ҳосили фаровони гелосу зардолӣ имсол имкон фароҳам овард ки боғпарварон аз ин ҳисоб суди бештар гиранд. чунин шароити мусоид барои саривақту беталаб ҷамъоварӣ кардани ҳосили мева мусоидат намуда боғпарварон ҷиҳати рушди минбаъдаи соҳа аз имконоти фароҳам гардида истифода хоҳанд кард. маврид ба таъкид аст ки дар қатори дигар меваҳо зардолу гелоси тоҷикистон аз қабили меваҳои серхаридор ба шумор меравад. афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли номгӯи меваҳо бо бунёди боғҳои нав барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии боғпарварону хоҷагидорон замина хоҳад гузошт. ҳамасола бо мақсади фаровонии меваҳои шаҳрбор дар бозорҳо аз ҷумла номгӯи меваҳое ки талабот ба онҳо зиёд аст, бо истифода аз шароити мавҷуда боғпарварон истеҳсоли онро бештар ба роҳ мемонанд. барои нигаҳдорӣ ва ба фурӯш гузоштани меваҳо дар марказҳои савдо ва бозорҳо ба соҳибкорон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. маҳмадалӣ сафар, хуршед саидаҳмад барои барномаи ахбор. дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ноҳияи ҷайҳун дара ва ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо бо маром идома дошта, барои саривақт ба беталаф анҷом додани ин тадбири самарабахш техникаҳои лозима ба саҳро сафарбар карда шудааст. гузариши ҳамкорони мо. ин майдонҳои васеъу ҳамвор ва тиллоранги ғалазор ки айни замон дар он марҳилаи ҷамъоварии ҳосили гандуму ҷав бо маром идома дорад, ба хоҷагии ёрирасони самти чорводории ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ширкати исмоили сомонӣ воқеъ дар ноҳияи ҷайҳун тааллуқ дорад. хоҷагии мазкур аз соли 2011 инҷониб дар самти хушкзодкунии чорво фаъолият дошта, мутахассисонаш ҷиҳати таъмини чорво бо хӯрока соласол аз ҳисоби заминҳои партову бекорхобида майдони киштро васеъ менамоянд. тавре масъулин иброз доштанд, заминҳое ки имрӯз аз он ҳосили гандум ва ҷав рӯёнида мешавад, солҳои қаблӣ бинобар сабаби норасоии оби полезӣ аз истифода дур монда буданд. хоҷагидорон бо мақсади татбиқи амалии нақшаву барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасмим гирифтанд ки вобаста ба имконоти мавҷуда барои баҳрабардорӣ намудан аз ин заминҳо шароити мусоид фароҳам биёранд. акнун чанд сол мешавад ки аз ин майдонҳои васеъи кишоварзӣ ҳосили якчанд номгӯи маҳсулот барои таъмини талаботи бозори истеъмолӣ ва хӯроки чорво ба даст оварда мешавад.
имрӯзҳо баҳри сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили расидаи ғалладонагиҳо аз ҷониби масъулин техникаҳои лозима ба саҳро сафарбар карда шудааст. солҳои зиёд буд ки ин заминҳо бекор хобида буд, зеро ки об ба ин ҷо овардан хеле мушкилӣ буд. Бинобар ҳамин мо кӯшиш кардем ки қисме аз ҳамин заминҳоро як маротиба ҳам боша обёрӣ кунем ва кишти хӯроки чоро гузаронем. Мо имсол дар майдони 50 гектар замин ҷав кишт кардем ва 100 гектар замин гандум кишт кардем. хоҷагидорон аз натиҷаи заҳмати худ бо қаноатмандӣ ҳарф зада нақша доранд ки ба ҳамин тартиб солҳои минбаъда низ аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаи ин мавзеъ майдони кишти зироатҳоро боз ҳам васеъ намоянд. зеро ба гуфтаи онҳо истифодаи самарабахшу мақсадноки замин дар кишвари мо омили асосии рушди дигар бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат ба ҳисоб меравад ва барои амалӣ намудани ин мақсад шароитҳои мусоид фароҳам мебошад ва тавассути меҳнати софдилона давоми 1-2 соли истифодаи босамар метавон хароҷоти кардаро рӯйпӯш намуд. майдони умумии хоҷагӣ дар ҳамин минтақа ки 192 гектарро ташкил медиҳад, қисми ин майдонҳо аз оби полезӣ танқисӣ мекашад. бо заҳматҳои зиёд кӯшиш кардем ки дар қисми зиёди ин заминҳо ки самти асосии фаъолияти мо чорводорӣ аст ва тайёр намудани хӯроки чорунӣ мебошад, кишти ғалладона, ҷав ва гандум кишт кардем ки имрӯз мана натиҷаи он маълум шуда истодааст. тибқи иттилоъ сол аз сол бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳибкорони дар самти кишоварзӣ фаъолият дошта ва хоҷагидорон ҷиҳати ба гардиш даровардани заминҳои солҳо боз бекорхобидаву аз гардиш дурмонда таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда майдони кишти зироатҳои гуногунро васеъ менамоянд. ин омил имкон медиҳад ки сокинон бештар бо кор таъмин гардида ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот афзун гардонида шавад ва бо ин васила сатҳи даромаднокӣ аз ҳисоби соҳаи кишоварзӣ бештар гардад. мутахассисони хоҷагии ёрирасони ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ширкати исмоили сомонӣ дар ноҳияи ҷайҳун бо дастрасӣ аз техникаҳои лозима имрӯзҳо баробари захираи гандум ва ҷав ҳамчунин коҳи онро бастабандӣ карда барои таъмини чорвои хоҷагӣ дар давраи тирамоҳу зимистон захира менамоянд. таварали соҳибназар Парвизи Сафар аз ноҳияи ҷайҳун барои барномаи ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. дар ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани тафаккури техникии ҷомеа, тарбияи кадрҳои баландихтисос дар соҳаи илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат иқдоми муассире дар ин самт дониста мешавад. дар шаҳри ҳисор ин озмун бо ҷалби доираи васеъи хонандагон ва дӯстдорони илмҳои дақиқ баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф роҳандозӣ шуда ҳамасола баргузор карда мешавад. даври шаҳрии он озмун дар шаҳри ҳисор бо иштироки васеъи дӯстдорони илмҳои дақиқ ва табиатшиносӣ гузаронида шуд. агар дар соли гузашта дар даври якуми озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат 4776 нафар иштирок карда бошанд, пас имсол дар даври якуми озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат 6970 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр иштирок карда истоданд ки аз онҳо 1477 нафарашон ба даври дуюм роҳхат гирифтанд. ҳадафи аслии баргузории озмуни мазкур пеш аз ҳама кашф ва дарёфти истеъдодҳои нав, бештар ба омӯзиши илмҳои риёзию дақиқ ва табиӣ ҷалб намудани наврасону ҷавонон, олимону муҳаққиқон ва омӯзгорон ба шумор меравад. аз нигоҳи дигар озмун яке аз муҳимтарин рукнҳои таблиғи 20-солаи омӯзиши илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ мебошад. таи 10 солҳои охир дар ҷумҳурии тоҷикистон барои боло бурдани тафаккури техникии ҷомеа, тарбияи кадрҳои баландихтисос дар соҳаи илмҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ тадбирҳои назаррас андешида мешавад. озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат чеҳраҳои навро
در عرصه علم و معارف و نوآوری و اختراعکاری کشف نمود و برگزاری آن امسال رویدادی مهم تاریخی به حساب می رود. اشتراکچیان در این آزمون امکان دارند که تفکر تکنیکی خود را رشد بخشیده، جهانبینی علمی خود را وسیع نموده، با تکنیک و تکنولوژی دسترسی پیدا نمایند. همچنین این تدبیر در توسعه اختراعکاری و نوآوری پیوستن علم به استحصالات نیز مساعدت می‌کند. بدون تفکر تکنیکی و تامین نمودن واسطه‌های کمیونیکاسیونی برای انسان مسئول نمی‌توان در مرز یک کشور روند معاصرسازی را تکمیل داد. حتی تهیه حکومت الکترونیک در دلخواه دولت تنها در صورت رشد تفکر تکنیکی شهروندان امکان پذیر خواهد شد و این آزمون می‌تواند برای تطبیق این هدف‌ها زمینه مساعده را فراهم سازد. رهبری دولت و حکومت مملکت نیز برای رفع ساختن این تفاوت آزمون‌های گوناگون را توصیه داد تا تفکر تکنیکی و جهانبینی علمی و فرهنگی نورسان جوانان و در مجموع اهالی تقویت یابد. با کتابخانه‌های ناحیه‌های وادی رشت قریب 5000 نسخه کتاب‌های تازه‌نشر از حساب کارخانه واحدی دولتی تامینات و سودای کتاب وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان دسترس کرده شد. گزارش دیگولی محمود از ناحیه رشت. کاروان کتاب ба ноҳияҳои минтақаи рашт бо мақсади ғанигардонидани фонди китобхонаҳо бо адабиётҳои тозанашр тавассути корхонаи воҳиди давлатии таъминот ва савдои китоби вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ роҳандозӣ шудааст. зеро солҳо боз китобхонаҳои деҳоти ноҳияҳои кӯҳистон ба адабиётҳои тозанашри бадеӣ ва сиёсӣ ниёз доранд. дар ин сафар мо аз ҳама китобҳо чӣ китобҳои илмӣ, оммавӣ, сиёсӣ, бадеӣ, бачагона ва аз адибони ҷаҳон дар маҷмӯъ зиёда аз 512 номгӯро дар бар мегирад бар ин ҷо оварда расондем. қобили зикр аст ки дар пешгоҳи кохи фарҳанг намоиш ва фурӯши китобро бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор намудем. албатта ки ҳама қишрҳои ҷомеа чӣ соҳаи тандурустӣ, маориф ва ҳизбҳои сиёсӣ ҳама ҷамъоварчигии шаҳри ноҳияи рашт дар ин баргузорӣ ташриф оварда истода аз китобҳо дидан намуда китобҳои писандидаи хешро харидорӣ намуданд. аз ҷумла дар доираи корхони китоб ба китобхонаҳои ноҳияи рашт 1512 нусха, лахш 1094 нусха, сангвор 287 нусха, нуробод 842 нусха ва ноҳияи тоҷикобод 565 нусха адабиётҳои тозанашри шоирону нависандагони тоҷик тариқи ройгон кӯмак расонида шуд. ба ин муносибат дар саҳни бинои кохи фарҳанги ноҳияи рашт намоиши фурӯши китобҳои тозанашр баргузор гардид. дар ин намоиш садҳо нафар сокинони касбу кори гуногун иштирок намуда иқдоми мазкурро дар ташвиқу тарғиби китобу китобхонӣ байни аҳолӣ нақши арзишманд арзёбӣ карданд. имрӯз аз ин намоишгоҳ бештари хонандагони мо китобҳое ки ба онҳо лозим буд, китобҳое ки онҳо дӯст медоштанд, воқеан ин китобҳоро харидорӣ намуданд ва имрӯз ин чорабиниҳо бо муваффақият идома дорад. китоб ҳамчун манбаи илму дониш ба шумор рафта ташвиқу тарғиби омӯзиши китобро масъулони соҳа яке аз роҳҳои баландбардоштани маърифатнокӣ байни аҳолӣ маънидод мекунанд ки дар ин ҷода нақши озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст хеле ҳам арзишманд мебошад. дар ноҳияи рашт 42 китобхона аз ҷумла 2 китобхонаи бачагона бо хазинаи зиёда аз 136 000 нусха адабиётҳои гуногун фаъолият дошта шумораи бештари китобҳо бо забони русӣ мебошанд. ин аст ки бо мақсади амалӣ шудани барномаи давлатии рушди муассисаҳои фарҳангии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва ғанигардонидани фонди китобхонаҳо соли ҷорӣ аз ҳисоби маблағҳои мақомоти маҳаллӣ, раёсати фарҳанг ва дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ пешбинӣ шудааст то ба китобхонаҳои деҳот зиёда аз 7000 адабиётҳои тозанашр дастрас карда шавад то бадин васила ҷалби хонандагон боз ҳам бештар гардад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз минтақаи рашт. дар доираи вусъати корҳои ободонию созандагӣ бунёду навсозии марказҳои фарҳангии фароғати имкон фароҳам овард ки ҳамагон дар шароити муосир аз истироҳат баҳравар шаванд. имрӯз дар ҳамин гуна маконҳои дилнишин чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ доир карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо.
кӯшониён ки аз ноҳияҳои рушдкардаи вилояти хатлон ба ҳисоб меравад, сокинону соҳибкорони бонангу номусаш таи солҳои охир дар самти ободонии маҳалли зисти хеш камари ҳиммат бастаанд. Дар пайравӣ аз иқдомҳои наҷибонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо ташаббусҳои ватандӯстонаи соҳибкорону сокинони саховатпеша, боғу гулгаштҳо ва дигар мавзеъҳои истироҳативу фароғатии ноҳия симои зеботару дилнишин пайдо карда истоданд. Ҳаминак ҳар шомгоҳон майдончаҳои ободу сарсабз ва гулгашту мавзеъҳои тамошобоби ноҳия ба макони истироҳату фароғат табдил ёфта, дар ин боғу майдончаҳои фароғатӣ аҳли фарҳанг барномаҳои ҷолиби маърифатиро пешкаши сокинон мегардонанд. Мавриди зикр аст ки майдони парчам ва нишони давлатии ноҳия аз маконҳои истироҳативу фароғатии сокинон ба ҳисоб меравад ки ҳар шомгоҳон мардум ба ин ҷо ба сайругашт мебароянд. Чунин як чорабинии бошукӯҳи фарҳангӣ дар майдони мазкур баргузор гардид ки дар он ҳазорон нафар мухлисони савту навои дилушӯб ҷамъ омада буданд. Дар чорабинии фарҳангии фароғатӣ ки бо ташаббуси мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Кӯшониён ва дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ ташкил ва роҳандозӣ гардида буд, баҳри болидахотирии мардум барномаи ҷолиби консертӣ пешниҳод гардид ки дар он сараёндагони маъруф ҳунарнамоӣ намуданд. Сокинони ноҳияи Кӯшониён ки дар фазои тинҷиву осоиштагии кишвар дар ҷодаҳои гуногун заҳмат мекашанд, шомгоҳон аз ин ҳама шароитҳои фароғатӣ барояшон фароҳам овардашуда баҳравар мегарданд. Мардум бахусус ҷавонони ноҳия ин гуна иқдомҳои фарҳангии масъулони ноҳияро дар таъмини шароитҳои фароғатӣ ва тарбияи маънавии ҷомеа муҳим арзёбӣ намуда, ба ташаббускорон изҳори сипосгузорӣ менамуданд. Дар идомаи чорабинии идона барномаи таҳиянамудаи аҳли фарҳанги ноҳияи Кӯшониён ки таҷассумгари сулҳу ваҳдати миллӣ, ҳифзи арзишҳои муқаддаси миллату давлатдорӣ буданд, пешкаши сокинон гардонида шуд. ҳамин тавр базму хурсандии заҳматкашони шарафманди ноҳия бо савту навои дилангез то дергоҳ идома ёфт. дар ноҳияи Кӯшониён як қатор чорабиниҳои маърифатию фарҳангӣ, оммавӣ варзишӣ дар тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия баргузор карда шуд. Мақсад аз баргузории ин чорабиниҳо ба хотири ҳисси ватандӯстии ҷавононро бедор намудан мебошад ва мо ҷавонон кӯшиш менамоем ки чунин чорабиниҳои рангинро доимо баргузор намоем. ҳамчунин дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо иштироки васеъи наврасону ҷавонони касбу кори гуногун, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, идораю корхонаҳо, раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва дигар фаъолон оид ба касбу ҳунаромӯзӣ, забондонӣ, ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ ва саҳм гузоштан дар раванди корҳои ободониву созандагӣ суҳбату вохӯриҳои судманд доир гардид. Зикр гардид ки баҳри зиндагии шоистаи ҷавонон, илмомӯзию ҳунарандӯзии онҳо тамоми шароит муҳайё буда, насли ҷавонро мебояд дар замири худ ҳисси баланди миллӣ, эҳсоси худшиносию ватандӯстӣ, ахлоқи ҳамида, сабру таҳаммул, омӯзиши илмҳои дақиқ ва касбу ҳунарҳои муосир, ҷиддияту меҳнатдӯстӣ ва эҳтироми волояти қонунро ташаккул дода, ба ин васила дар оянда ҳамчун намояндагони шоистаи миллати хеш ватани азизамонро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ намоянд. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи ахбор. аз рӯи таҳлилҳои оморӣ сабаби асосӣ ба дунё омадани фарзанди носолим никоҳи хешу табории наздик мебошад. дар коллеҷи тиббии шаҳри Ваҳдат бо мақсади бунёди оилаи солим тадбири судман баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон Маҳмадалӣ Абдукарим ва Шаҳбоз Ғуломзода дар ин хусус. никоҳи хешу табории наздик сабаби гирифтории фарзандон ба бемориҳои гуногун ва носолим ба дунё омадани тифлони навзод мегардад. коршиносону олимони соҳаи тандурустӣ маслиҳат медиҳанд ки барои бунёди ҷомеаи солим бояд аз никоҳи хештабории наздик парҳезгорӣ намуда насли ояндасози миллатро солиму тандуруст ба воя расонид. бо роҳандозии чорабинии амалӣ ки бо ибтикори раёсати коллеҷи тиббӣ дар шаҳри Ваҳдат бо иштироки олимону равоншиносон ва устодону донишҷӯёни муассиса доир гардид, оид ба ин масъала ба иштирокчиён маслиҳатҳои судманд дода шуд. таҷрибаи зиндагӣ борҳо собит намудааст ки никоҳи хешутабории наздик на ҳама вақт бо муваффақият анҷом меёбад. агар ҷавонон бо ҳам мувофиқ навоянд боиси сар гаштани муносибатҳои хешутаборӣ ва агар кӯдаки носолим ва маъюб таваллуд гардад боиси мушкилии зиндагӣ ва дилсардии ҳаёти ҷавонон мегардад. дар ин маврид оила мустаҳкам набуда боиси вайроншавии ҷуфти ҷавон, парокандагӣ ва аз ғамхории яке аз тарафҳо маҳрум шудани тифли ба дунё омада мегардад. оилае ки солим аст, дар он хона хирсандӣ аст, хушнудӣ аст, меҳру муҳаббат байни якдигар барҷо мемонад. дар хонае ки кӯдаки маъюб аст, оилаи носолим аст,
он оила ноустувор мемонад. аз ин лиҳоз хуб мешавад ки барои интихоб намудани ҳамсари худ бояд мо саросима нашуда мувофиқ ба худ ёбем. бинобар ин зарур аст ки ҷавонон барои издивоҷ бо мақсади оилаи хушбахт бунёд намуданд аз ҳоло бояд омода бошанд. бо мақсади бунёди оилаи хушбахт зиндагии солим фарзандони солиму зеборо ба дунё овардан ҳамтақдиреро бояд интихоб намуд ки дар оянда бо ӯ хушрӯзгор гардида бо ин васила ҷомеаи солимро бунёд намоем. маҳмадалӣ абдукарим аҳмад ғуломзода, ваҳдат ахбор. мудофиаи гражданӣ маҷмӯи чорабиниҳои умумии давлатӣ мудофиавӣ ва муҳофизатие мебошад ки баҳри ҳимояи аҳолӣ ҳангоми сарзадани ҳолатҳои фавқулода равона шудаанд. гузарондани машқҳо дар байни аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳо метавонад дар пешгирӣ намудани ҳолатҳои фавқулода мусоидат намояд. гузориши навбатӣ дар ин хусус. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар иdoraу муассисаҳои дахлдор машқи махсуси тактикии мудофиаи гражданӣ дар мавзӯи амали ҳайати раҳбарикунанда, комиссияҳо, қувва ва воситаҳои нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи граждании донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳангоми ба амал омадани заминларзаи ҳафтбалла баргузор гардид. дар аввал раҳбарияти донишгоҳ дар бораи мафҳум ва моҳияти машқи махсуси тактикӣ ва мақсади гузарондани ин чорабинии суханронӣ намуда зикр намуданд ки барои омода будан ба ҳама ҳолатҳои фавқулода дар байни омӯзгорону донишҷӯён пайваста машғулиятҳои омӯзишӣ гузаронида мешавад. сипас дар саҳни хобгоҳи донишҷӯён бонги хатари шартӣ зада шуд. гуфта шуд ки гӯё дар ҷумҳурии тоҷикистон заминларза ба амал омад ки қувваи заминларза дар марказ 7.5 балл ва дар шаҳри душанбе 6-7 баллро ташкил медиҳад. бар асари заминларзаи ба амал омада биноҳои 6 ва 8 хобгоҳи донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон зарар дида дар ҳолати садамавӣ қарор доранд. комиссияи эвакуатсионӣ омӯзгорон ва кормандон донишҷӯёнро мувофиқи нақшаи эвакуатсионии биноҳо аз дохили биноҳои хобгоҳ ба ҷойҳои бехавф бароварданд. баъди аз назаргузаронӣ маълум мекунанд ки 5 нафар донишҷӯ дар зери харобаҳо монда баъзеашон маҷрӯҳ гардиданд ва тамоми қувваву воситаҳои нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи граждании донишгоҳ барои корҳои наҷотӣ шурӯъ менамоянд. нерӯҳои ғайриҳарбӣ аз дохили биноҳои хобгоҳ 5 нафар зарардидаро бароварда ба онҳо ёрии аввалини тиббӣ расонида ба кормандони соҳаи тиббӣ супориданд ва ба муассисаҳои тиббӣ интиқол дода шуданд. ва дар умум нерӯҳои ғайриҳарбии донишгоҳи миллии тоҷикистон дар ҳамоҳангӣ бо зернизомҳои вазифавӣ ва ҳудудии низоми ягонаи давлатӣ оид ба пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Сино аз иҷрои вазифаҳои гузошташуда баромада машқи мазкурро бо муваффақият иҷро намуданд. дар охир ба як қатор шахсоне ки дар ташкилу баргузор намудани машқи махсуси тактикии мудофиаи гражданӣ дар донишгоҳи мазкур саҳми назаррас гузоштанд бо сипоснома ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касби техникии ноҳияи Ёвон аз рӯи 7 ихтисос мутахассисони ҷавобгӯи талаботи бозори меҳнат омода карда мешавад. дар давоми фаъолияти бисёрсола 15 000 нафар касбомӯзон муассисаи мазкурро хатм карда дар самту соҳаҳои хоҷагии халқ фаъолият доранд. гузориши ҳамкорони мо. муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии саноатӣ кишоварзии ноҳияи Ёвон аз солҳои 60-уми асри гузашта фаъолият карда дар давоми фаъолияти бештар аз ним асра ҳазорҳо нафар мутахассисони талаботи бозори меҳнатро омода намудааст. шароити таҳсилу касбомӯзӣ дар литсеи касбии техникии ноҳияи Ёвон сол то сол беҳтар гардида алоқамандони ҳунару ҳунаромӯзӣ зиёд мегарданд. айни замон бештар аз 300 нафар касбомӯзон ба таълиму тарбия ва омӯзиши ҳунарҳо фаро гирифта шуда барои онҳо шароити мусоиди касбомӯзӣ таъмин карда шудааст. мақсаду мароми дарҳои кушод дар он аст ки бори дигар хонандагони хатмкунандаи синфи 9 ва 11 бештар ба
ҳолати таълиму тарбия рафти таълиму тарбия дар муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ шинос шуда бо касбое ки онҳо дар пеш аз ҳама касб интихобкунии онҳо ки саҳми асосиро дар бар мегирад вобаста ба қабули онҳо дар соли нави хониши 2022-23 гузаронда шуд. Ба ҳамина ёдовар мешавам ки имрӯз аз 80 муассисаи таҳсилоти миёнии умумии ҳудуди ноҳия ки пеш аз ин гурӯҳи ташвиқотӣ тарғиботӣ ба ҳамин муассисаҳо аз ҳисоби омӯзгорону усулҳои таълимӣ рафта буданд ва иштирок намуданд. хатмкунандагони литсеи касбии техникии ноҳияи Ёвон дар самту соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ фаъолият карда ҳунару касбҳои аз худ намудаи хешро дар пешбурди рӯзгор истифода мебаранд. тавре таъкид гардид донишҷӯёни литсеи мазкур дар баробари аз худ кардани ҳунарҳои гуногун ҳамзамон дар олимпиадаҳои вилоятӣ ҷойҳои ифтихориро соҳиб мегарданд. тавре ишора гардид таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ дар ҷомеа хеле зарур буда маҳз ҷиҳати таъмини бозори меҳнат бо кадрҳои соҳибтахассус замина фароҳам оварда мешавад. ноҳияи Ёвон аз ноҳияҳои калони саноатӣ ва кишоварзӣ маҳсуб ёфта барои пешбурди фаъолият омӯзиши ҳунарҳои ба ин самт нигаронида шуда хеле муҳим аст. дар муассисаи мазкур хатмкунандагон соҳиби касбҳои оператори компютер, кафширгари газу барқ, дузандагӣ, дуретгарӣ ва дигар ҳунарҳо мешаванд. Абдурозиқи Азиз, Убайдуллои Қодир, ноҳияи Ёвон, Ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоъотии ахбор хотима меёбад. хайр, саломат бошед.